чанд рӯз қабл хонандагону омӯзгорони литсеи интернати тоҷикии русӣ ҳотанпеве шаҳри Душанбе дар яке аз озмунҳои сатҳи ҷаҳонӣ иштирок намуда танҳо тавассути илму дониш ба гирифтани медали биринҷӣ сазовор гаштанд. салом тамошобинони гиромӣ, нашри навбатии барномаи соҳибистеъдодро ин лаҳзаҳо пешниҳоди шумо мегардонем. хонандагони тоҷик пас аз иштирок дар олимпиадаи сатҳи ҷаҳонӣ ба дастоварди назаррас ба ватан баргаштанд. дар фурудгоҳи байналмилалӣ Душанбе ғолибони олимпиадаро наздикону омӯзгорон ва масъулини соҳаи марбута истиқбол гирифтанд. муҳаммад Ёсин Маъмуров, хонандаи синфи 11-уми литсеи интернати тоҷикии русӣ ҳотан ва певеи шаҳри Душанбе дар ҳайати дастаи мунтахаби ҷумҳурии Тоҷикистон дар 56-умин олимпиадаи ҷаҳонӣ аз фанни физика, ки аз 4 то 12 июли соли 2026 дар ҷумҳурии Колумбия баргузор гардид, иштироки фаъолона намуда соҳиби медали биринҷӣ гардид. ман дар олимпиадаи ҷаҳонӣ, ки дар он аз 95 давлат иштирок кардам, сазовори ҷои сеюм гардидам. раҳмат мерасонам ба устодоям, ки дар ин роҳ мана ёрдам карданд. ба пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ раҳмат мерасонам, ки моро ҳамхеле имконият меҳтад дар аввали олимпиадаи сатҳи ҷаҳонӣ иштирок кунем. дар олимпиадаи ҷаҳонӣ иштирок кунем ва сазовори медал шавем. дар ин олимпиадаи бонуфуз зиёда аз 450 нафар хонанда аз 90 кишвари ҷаҳон иштирок намуда барои дарёфти ҷойҳои ифтихорӣ рақобат намуданд. ба даст овардани медал дар сатҳи ҷаҳонӣ нишонаи дониш, маҳорат ва омодагии баланди хонандагони литсеи интернати тоҷикии русӣ ҳотан ва певеи шаҳри Душанбе мебошад. албатта натиҷаи шогирди мо боиси ифтихори на фақат муассисаи мо, балки боиси ифтихори ҳамаи кишвари мо мебошад, ки дар чунин озмуни олимпиадаи ҷаҳонӣ бонуфуз сазовори медал гаштааст. барои дигар хонандагон намунаи беназир мебошад. имрӯз бисёр як фазои хубу хотирмон аст дар сартосари пойтахти кишварамон, ки яке аз дастовардҳои бонуфузи сатҳи ҷаҳониро пазироӣ менамоем. шахсан барои маърифчиёни пойтахти мамлакат ва кулли маърифчиёни кишвари азизамон бисёр як дастоварди сатҳи баланд арзёбӣ мегардад, ки дар раддабандии олимпиадаи байналмилалӣ, олимпиадаи ифо яке аз олимпиадаҳои сатҳи умумиҷаҳонӣ ҳисоб мешавад, ки Маъмуров Муҳаммад Ёсин, хонандаи муассисаи таълими хусусии ҳотан ва певе, тавонист шараф ва обрӯи илми тоҷикро дар сари байналмилалӣ, ки дар кишвари Колумбия баргузор гардид, бо гирифтани медали биринҷӣ муаррифӣ намояд. миннатдории самимии маърифчиёни пойтахти мамлакат ба асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои муаззами миллат ва ба раиси маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Рустам Эмомалӣ барои фароҳам овардани шароити мусоид ба хонандагони пойтахти мамлакат, ки метавонанд дар арсаи байналмилалии илми тоҷикро муаррифӣ намоянд, мерасонем ва ин дастоварди назаррасро ба ҳамаи маърифчиёни пойтахт ва кишвари азамон муборакбод мегӯем. олимпиадаи байналмилалӣ фанӣ яке аз бонуфузтарин майдонҳои рақобати зеҳнии хонандагон дониста мешавад, ки сатҳи дониш, маҳорат ва қобилияти эҷодии онҳоро дар арсаи ҷаҳонӣ муайян месозад. иштироки назаррас ва ба даст овардани ҷойҳои ифтихорӣ дар чунин олимпиадаи байналмилалӣ нишондиҳандаи рушди фаъолияти омӯзгорони литсеи интернати тоҷикии русӣ ҳотан ва певеи шаҳри Душанбе мебошад. خیلی خوشحال و سربلند هستم که و میفخرم که پسری من در المپیادای بین‌المللی سزاوار جای نمایان گردید است و گفتنیم که با اساسگذار صلح و وحدت پیشوای معظم ملت جناب عالی برای دستگیری جوانان صاحب استعداد در این رویه علم و دانش اظهار صمیمی خودم را بیان می‌نمایم و با آموزگارانی که در این راهنما پسری من را دستگیری کردند با آنها تشکر زیاد گفتنیم. боиси хушнудист, ки хонандаи синфи 11-уми литсеи интернати тоҷикии русӣ ба номи ҳотан ва певеи шаҳри Душанбе Муҳаммад Ёсин Маъмуров дар ҳайати дастаи мунтахаби ҷумҳурии Тоҷикистон дар 56-умин олимпиадаи ҷаҳонӣ аз фанни физика сазовори медали биринҷӣ гардид. олимпиадаи мазкур аз соли 1967 ташкил ёфта, пас аз он ҳамасола бо ҳадафи дарёфт ва муаррифии чеҳраҳои физикдон аз саросари ҷаҳон дар кишварҳои мухталиф баргузор карда мешавад. довталабон дар ду бахш амалӣ ва назариявӣ дониши худро санҷида аз ҷониби беҳтарин мутахассисон баҳогузорӣ карда мешавад.
илова бар ин дар ин самт дар қатори дигар муассисаҳои таълимӣ метавон гуфт ки литсеи инноватсионии душанбе назди донишгоҳи технологии тоҷикистон аз ҷумлаи муассисаҳои таълимиест ки дар он раванди таълиму тарбия хуб бароҳ монда шудааст. давоми солҳои таҳсили 2025-2026 хонандагони он дар олимпиадаҳои фанӣ, ноҳиявӣ, шаҳрӣ ва ҷумҳуриявӣ инчунин озмунҳои байналмилалӣ пайваста ҷойҳои намоёнро ишғол мекунанд. хонандагони литсеи мазкур бо сатҳи баланди дониш дар фанҳои дақиқ ва табиатшиносӣ ном бароварданд. ман дар олимпиадаҳои фании ҷумҳуриявӣ аз фани биология дар даври ҷумҳуриявӣ ғолиби ҷои сеюм гаштам. бо роҳбарии Амри Худоева Меҳрангез тӯли 2-3 сол шудааст ки дар ин олимпиада иштирок варзидаам. инчунин ман дар озмуни илм фуруғи маърифат дар даври ноҳиявӣ ҷои сеюм гаштам. тӯли 2 соли дар олимпиада рафтанам ман сазовори ҷойҳои сеюм, дуюм ва дар олимпиадаи ҷумҳурӣ сазовори ҷои сеюм гардидаам аз фани таърих. дар зери роҳбарияти устодам Аброр ва Моҳира Хамидуллоевна дар даври ноҳиявӣ, шаҳрӣ ва ҷумҳуриявӣ иштирок карда дар ҷумҳуриявӣ сазовори ҷои сеюм гардидаам. дастовардҳои хонандагони боистеъдоду болоёқати шаҳри Душанбе дар самти илм, ихтироъкорӣ, инноватсия, фарҳанг ва ҳунар натиҷаи таваҷҷӯҳи масъулини соҳа, омӯзгорон ва хонандагон ба рушди қобилияти эҷодӣ ва илмии наврасону ҷавонон мебошад. тӯли чанд сол аст ки дар даври ноҳиявӣ, шаҳрӣ ва ҷумҳуриявӣ олимпиада аз фани биология иштирок карда сазовори ҷои намоён гардидам ва соли гузашта тавонистам дар даври ҷумҳуриявӣ сазовори ҷои аввал гардам ва имсол дар даври ҷумҳуриявӣ сазовори ҷои дуюм гаштам. ман бо роҳбарии устодонам Амри Худоева Меҳрангез ба ин олимпиада омодагӣ дида истодам ва боз мехоҳам ки дар олимпиада дар озмуни илм фуруғи маърифат низ иштирок кардам. ман дар олимпиадаҳои байналмилалии ИКО ва ЖС иштирок кардам ва дар олимпиадаи байналмилалии ИКО ҷои аввалин гардидам. дар 2 соли охир мешавад ки ман дар озмуни ҷумҳуриявии илм фуруғи маърифат аз фани математика бо роҳбарии устодам Ҳасан ва Райҳонгул дар тӯли 2 сол ҷой гирифтаам ва инчунин гирандаи стипендияи раиси шаҳр дар соли хониши 2025 мебошам. дар солҳои охир сатҳи фаъолият ва иштироки хонандагони муассисаҳои таълимӣ аз ҷумла гимназияи рақами 74 ноҳияи Фирдавсӣ дар олимпиадаи фанӣ аз ҷумла олимпиадаҳои ҷумҳуриявӣ ва озмунҳои сатҳи ҷумҳуриявӣ ба монанди илм фуруғи маърифат, фуруғи субҳи донои китоб аст ба табъи назаррас афзоиш ёфтааст. дар соли таҳсили 2025-2026 дар муассиса соҳиби дастовардҳои хеле зиёд гардидам. аз озмунҳои ҷумҳуриявӣ сар карда то олимпиадаҳои фанӣ байни мухонандагон. бояд қайд кард ки дар соли 2026 дар ҷамъбасти олимпиадаи фанӣ мактабачагон дар даври ҷумҳуриявӣ муассиса соҳиби 34 ҷой гардидааст ки аз он 7 ҷои якум, 7 ҷои дуюм, 18 ҷои сеюм ва 2 ҷои ифтихорӣ ки ин дастоварди хеле калон аст. ин заҳмати омӯзгорони мо ва хонандагони муассиса мебошад ки мо хеле шод аз инем, қадрдонӣ мекунем ва ифтихор бо ин хонандагони худ мекунем. инчунин бояд қайд кард ки дар даври аввали озмуни ҷумҳуриявӣ фуруғи субҳи донои китоб аст. 9 нафар хонандагони мо роҳхат ба даври дуюм гирифтанд ва 1 нафар омӯзгори мо Ғиёсова Гулчеҳра низ ҳамчун иштирокчии фуруғи субҳи донои китоб аст сазовори ҷои 3 гардида ба даври дуюми озмуни ҷумҳуриявӣ фуруғи субҳи донои китоб аст роҳхат гирифтанд. дар озмунҳои шаҳрӣ низ хонандагони мо имсол хеле хуб баромад намуда 2 нафар хонанда дар даври дуюм ноҳиявӣ озмуни тоҷи сари ҷумла ҳунарҳоз илм ҷои якум ва дуюм гардиданд. Абдуллоев Абдулло дар номинатсияи ихтироъкорӣ ва навоварӣ соҳиби ҷои якум ва Худоиев Мухамин сазовори ҷои дуюм гардиданд. дар озмуни забондонӣ ҷаҳондонӣ низ хонандаи синфи 11 мо Бахтибекова Аниса хонандаи синфи 11 сазовори ҷои сеюм дар даври ноҳиявӣ гардида ба даври дуюм роҳхат гирифтанд.
در المپیاد جمهوری از فن تاریخ سزاوار جای دوم شدم، هرچند که در المپیاد من از روی ریتینگ در زینه اول بودم، اما در آنجا با امضای وزیر معارف جمهوری تاجیکستان نفرانی که تنها از 90 بال بالا میگیرند آنها میتوانند که سزاوار جای یکم شوند. ولی من 77 بال بود، برای همین من سزاوار جای دوم شدم. با مقصد دریافت نمودن خوانندگان فعال و ایجادکار، تشبثکار، نوآور و دستگیری نمودن آنهایی که از نویگری‌های علم و تکنیک باخبر هستند، تا به امروز از جانب مسئولین تدبیرهای مهم در این سمت اندیشیده شده است. خوانندگان ما در آزمون جمهوری این فروغ معرفت در سال 2025 در آخر سال وقتی که جنبست شد 4 نفر خواننده ما صاحب جای گردیدند. این خوانندگان رحیمов ابوبکر، سیدزاده فرزانه، عبدالله عبدالله و چری و بختیه می باشد که این دستاورد خیلی کلان برای ما مؤسسه ما و ما آموزگاران می باشد که ما با آنها فخر میکنیم. برای اجرا نمودن برنامه دریافت و رشد استعدادها در مؤسسه گروه‌های المپی، دسته‌های گروه المپی عمل می‌کند و آموزگاران معلم حسین غلامعلی، دولت و انا میرزایونا برای تیار نمودن خوانندگان با المپیادهای فنی، برای تیار کردن خوانندگان با آزمون‌های جمهوریوی و آزمون‌های شهری خدمت می‌کنند، تیاری می‌کنند خوانندگان را و ما از مهنت آنها است که در هر زینه خوانندگان ما غالب می‌آیند و دستاوردی زیاد به دست می‌آورند. баланд бардоштани сатҳи дониш, қобилияти фикрронӣ, маҳорату малакаи зеҳнӣ ва ҳозирҷавобии хонандагон дар озмун ва олимпиадаҳои фанӣ дар солҳои охир зиёд ба назар мерасад. фароҳам овардани имконоти муносиби таълим, ҷалби мутахассисони варзида ва технологияи муосир, хонандагони пойтахт давоми солҳои охир тавонистанд ки дар олимпиадаҳои ҷумҳуриявӣ ва байналмилалӣ фаъолона иштирок карда ба дастоварду медалҳои арзишманд ноил гардиданд. Я участница Республиканской олимпиады по русскому языку, занявшая 1 место. Я бы хотела поблагодарить, во-первых, своих родителей и своих учителей, особенно Салих Майдагул и Аню Мирзоевну, за их поддержку и заботу о нас. И хотела бы отдельно поблагодарить наших заучей и нашу прекрасную директрису Шахзода Дилбар Холмурод. برای تیار کردن خوانندگان با آزمون‌های جمهوریوی و المپیادهای فنی مؤسسه خیلی شرایط خوب دارد. در مؤسسه محفل‌های عمل می‌کنند که خوانندگان را با آزمون‌ها المپیادهای فنی تیار می‌کنند. این محفل‌ها از فن تاریخ و حقوق میباشد، محفل زبان و ادبیات روس میباشد. در برابر این از حساب مؤسسه درس‌های ایلوگی تشکیل کرده شده است که خوانندگان فعالانه در این درس‌های ایلوگی اشتراک می‌نمایند که ما برای باز یک زینه خوبتر تیار شدن خوانندگان با المپیادهای فنی و آزمون‌های جمهوریوی و شهری خیلی شرایط خوب به حساب می رود. شاگردان مؤسسه امسال در آزمون شهری تاج سر جمله هنرها و علم در دور ناحیوی دو جای گردیدند. خواننده صنف 10 ما عبدالله عبدالله از نامیناسیون اختراعکاری و نوآوری در دور ناحیوی صاحب جای یکم گردید و خداداد محمد خواننده صنف 10 از نامیناسیون برنامه‌سازی صاحب جای 2 گردیدند که این باعث افتخار ما است و عین حال این خوانندگان با آموزگاران خود تیاری دیده ایستادند تا که در دور شهری آزمون شهری تاج سر جمله هنرها و علم دستاوردی خوب به دست آورند و غالب آزمون گردند. مؤسسه یک عادت خیلی خوب دارد، بعد هر دوری المپیادهای فنی و آزمون‌های جمهوریوی حتما خوانندگان قدردانی کرده می‌شوند. مخصوصا باید گفت که از حساب مؤسسه به آموزگاران و خوانندگان برای روح بلند گردانیدن آنها تحفه‌ها، مکافات پولی جدا کرده می‌شود و حتما قدردانی کرده می‌شوند که خواننده از باز هم هوسمند گردد و سال به سال زینه به زینه باز هم خوبتر تیار شده دستاوردی باز بلندتر به مؤسسه آورد. در نقشه سالانه مؤسسه نقشه خیلی زیاد دایر باز هم به زینه بلندتر رسیدن، زیادتر دستاورد آوردن زیاد دیده می شود. مخصوصا امسال ما نقشه داریم که در آزمون‌های جمهوریوی شاهنامه‌خوانی امر پرزیدنت جمهوری تاجیکستان بخشیده به 35 سالگی استقلالیت گذرانیده می شود.
دستاورد خیلی کلان به دست آوریم، ممکن که شاه جایزه به دست آوریم. برای این خیلی کوشش زیاد کرده ایستادیم. در دور ناحیوی خوانندگان ما سزاوار جایهای زیاد گردیدن. 6 نفر رخصت به دور دوم گرفتن و عین حال آموزگاران با این خوانندگان تیاری دیده ایستادن و امید از آن داریم که دستاورد در آزمون جمهوری شاهنامه‌خوانی، در آزمون جمهوری فروغ صوفی دانای کتاب است و آزمون جمهوری علم فروغ معرفت در سال 2026 باز نسبت به سال 2025 زیادتر گردد. чунин чорабиниҳо барои ҳавасмандгардонии хонандагон ташаккули тафаккури навоварон, баланд бардоштани фарҳанги илмӣ ва омода намудани мутахассисони рақобатпазир дар оянда дониста мешавад. имрӯз медонанд омӯзгорон. тибқи маълумоти масъулини соҳа, солҳои охир бо фароҳам гардидани шароити имкониятҳои муносиби илмомӯзӣ дар муассисаҳои таълимӣ шумораи иштирокчиёни озмун олимпиадаҳо зиёд гардидааст. воқеан ҳам имрӯз наврасону ҷавонони кишвар бо истифода аз шароити имкониятҳои назаррас дар бонуфузтарин озмунҳои сатҳи ҷумҳуравӣ ва байналмилалӣ иштирок намуда ба гирифтани ҷоизаҳои баланд сазовор мегарданд. барномаи навбатии соҳиби истеъдод инҷо ба анҷом мерасад. то нашрҳои дигар саломату комёб бошед.